то анҷоми муҳлати сабти номи симкортҳо дар Тоҷикистон бо шиносномаи нав бештар аз як моҳи дигар боқӣ мондааст. ба иттилои хадамоти алоқаи Тоҷикистон, аз шумораи умумии муштариёни фаъол ки зиёда аз 6 миллионро ташкил медиҳад, бештар аз 800 000 нафар симкортҳои худро сабти ном накардаанд. дар хадамоти алоқа суҳбат дар ин мавзӯъ худдорӣ намуданд. намояндагони ширкатҳои мобилӣ аз сокинон даъват доранд ки симкортҳояшонро фавран бо шиносномаи нав сабти ном кунанд. бисёртар одамое ки син солашон рафтагӣ ва ё омадаистанд, хайр ба номи писарашон ё духтарашон гузаронистанд. беҳтараш биёянд гузаранд. ин ҳам барои фоидаи худшон ки вақти худшона беҳуда сарф намекунанд вақте ки маҳкам карданд симкарташон. тасмими сабти номи дубораи симкортҳо соли 2019 гирифта шуд ва то ҳол бо вуҷуди чанд бор дароз намудани муҳлати ба қайдгирӣ, сокинон ба пуррагӣ дар замони таъиншуда симкортҳояшонро дубора сабти ном накарданд. дар инҷа азбаски танҳо як хизматрасонӣ буд, масалан иваз кардани шиноснома бо мақсади гирифтани як хизматрасонӣ, амонам хизматрасонии тиҷоратӣ. барои ҳамин мардум аҳамияти калон надоданд. агар масалан иваз кардани шиноснома бо мақсади гирифтани даҳҳо хизматрасонии электронии давлатӣ мебуд, дар он ҳолат мардум мумкин худашон тезтар иваз мекарданд. рустам гулов, коршиноси фанновариҳои навин, бар ин назар аст ки дарёфти шиносномаи нав ё ба қавле пластикӣ на барои ҳама сокинон кори осон аст. бинобар ин нақшаи сабти номи симкортҳо низ бо таъхир иҷро мешавад. ҳамаи иттилоот дар дасти худи мақомоти кори дохили аллакай ҳаст. аммо барои шиносномаи нав гирифтан маҷбур ҳастед ки боз ҳамон маълумотнома аз хатти доир ба будани хатти никоҳ, доир ба ҷои истиқомат ва ғайра ва чӣ маълумоте ки дар ҳамон шиноснома аллакай ҳаст, ҳамонро боз дубора дар бораи онҳо маълумот ҷамъ кардан даркор аст. ҳама ин вақтро мегирад, ҳама ин қувваро мегирад, маблағ сарф мешавад. барои ҳамин фикр мекунам ин ҷараён хеле мушкил аст барои шаҳрванди оддие ки мебинад ки ҳамон шиноснома боз ҳамон шиноснома аст. ба иттилои вазорати умури дохилии Тоҷикистон, дар 4 соли ахир зиёда аз 3 миллиону 900 нафар шиносномаи намунаи соли 2014-ро гирифтаанд. дар ин ниҳод гуфтанд, барои дастрас намудани шиноснома бо афроди нафақахӯру маъюбон имтиёзҳо пешбинӣ шудааст. сокинон дар мавриди гирифтани шиносномаи нав ба хотири сабти номи симкортҳояшон назарҳои гуногун доранд. аку паспорта кӯетура ка тин наметиан охе бад приказ шуд ко хе чиз брома бад рафта гирифтем мада одам сафеда телефону қа зарурият ҳам надора я телефони ма айдак дорум ҳамин агар 10 рӯза як бор занг безанам назанам ичи. 4 сол пеш хабари дигарбора сабти ном кардани симкортҳо анбӯи зиёди одамонро дар назди идораҳои шиносномадиҳӣ ҷамъ оварда танқидҳои зиёдеро дар пай дошт. сокинон ва мунтақидон онро харҷи изофӣ ва саргардонӣ барои аҳолӣ номиданд, вале мақомот онро барои тақвияти чораҳои амниятӣ муҳим мешуморанд. ба иттилои хадамоти алоқаи Тоҷикистон, дар кишвар шумораи умумии симкортҳои сабти номшудаи алоқаи мобилӣ бештар аз 8 миллиону 130 000 буда, аз ин 6 миллиону 375 368 ададаш муштариёни фаъол ҳастанд.